Арзи салому адаб бинандаҳои азизу арҷманд, мухлисони ҳамешагии футбол, ҳамаи шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз бозиҳои муҳим дар соли 2000. Мунтахаби Тоҷикистон дар бозии даври сеюми марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2026 дар сафар аз тими миллии Арабистони Саудӣ шикаст хӯрд. Бо вуҷуди он ки рақиб як дастаи пурқувват дар қораи Осиё маҳсуб мешавад, вале футболбозони кишвари мо низ бозии арзанда нишон доданд. Бояд бигӯем ки ин аввалин дидори тими миллии кишвар таҳти роҳбарии мутахассиси гурҷӣ Гела Шакеладзе ба ҳисоб мерафт. Маврид ба зикр аст ки тимҳои миллии Тоҷикистон, Арабистони Саудӣ, Урдун ва Покистон шомили гурӯҳи Ҷ бозиҳои интихобӣ буда барои баромадан ба даври навбатӣ талош доранд. Бозӣ дар варзишгоҳи донишгоҳи Шоҳ Саудии шаҳри Риёз баргузор гардид. Дар ибтидо талошҳои футболбозони мо барои рахна кардани дарвозаи рақиб бештар ба чашм расид, аммо мунтахаби Арабистони Саудӣ дар қисмати муҳофизат ва маркази майдон устуворона бозӣ мекарданд ва намегузоштанд ки тӯб ба нимаи майдони онҳо биравад. Шогирдони мутахассиси маъруфи итолиёвӣ Роберто Манчини идораи тӯбро бештар ба даст гирифтанд ва дар як чанд ҳолатҳо дарвозабони тими миллии кишвари мо Рустам Ятимов хуб дурахшида вазъиятҳои хатарнокро бартараф намуд. Дар дақиқаи 15-уми бозӣ як ҳуҷуми бисёрам хатарнок мизбонон метавонист ба гол табдил ёбад, аммо Ваҳдат Ҳанонов худро дар муқобили зарбаи рақиб қарор дод ва тӯбро баргардонид. Дар дақиқаи 23-уми рақобат муҳофизатгари мунтахаби Тоҷикистон Зоир Ҷурабоев тӯбро хост ба самти пешравона бинамояд ки дар бозёфти тӯб боз ҳам саудиҳо муваффақ шуданд ва нимуҳофизатгари таҷрибадори бошгоҳи Ал-Ҳилол ва мунтахаби Арабистони Саудӣ Салем Ал-Досарӣ пас аз як чанд ҳаракат аз миёнаи се бозингари кишвари мо зарба зад ва тӯб вориди тури дарвозаи Рустам Ятимов гардид. ҳамин гуна дар дақиқаи 23-уми бозӣ ҳисоб кушода шуд ва соҳибони майдон пешсаф шуданд. пас аз як дақиқа шогирдони Манчини метавонистанд голи дуюмро ба ҳадаф расонанд, аммо бахт барои бозингарони мо хандиду зарбаи охирин хато иҷро гардид. дар дақиқаи 28-уми бозӣ Тоҷикистон метавонист голи ҷавобиро бизанад, аммо аз чунин як ҳолати як ба як бо дарвозабони рақиб Алишер Ҷалилов самаранок истифода бурда натавонист. иштибоҳи рақиб боис шуд то дар ҷаримагоҳ тӯб ба назди Алишер биёяд, аммо зарбаи футболбози тоҷикро дарвозабони мунтахаби Арабистони Саудӣ баргардонид. аз чунин шонсҳои голзанӣ бояд самаранок истифода мебурдем. дар қисмати дуюми рақобат талошҳо аз ҳарду ҷониб барои тағйир додани ҳисоби вохӯрӣ бештар буд, аммо қоидавайронкуниҳои хурд зуд ба чашм мерасид ки ин ба сатҳу сифат ва суръати вохӯрӣ низ таъсири худро гузошт. ибтидои нимаи дуюми рақобат бо бартарии шогирдони Гела Шакеладзе оғоз шуд. зарбаҳои Эҳсони Паншанбе ва Шаҳром Самиёв хатарнок буданд, аммо каме дақиқият дар ин зарбаҳо нарасид. аммо паси ӯ ба ҳамдастааш Эҳсон имконият аст зарба ва бениҳоят оли дарвоза мегзарад. боз як ҳамлаи дигар аз сӯи футболбозони мо мавқеат ҳаст барои бозингарон. дар ин миён Роберто Манчини зуд дар ҳайати худ тағйирот ворид намуда бар ивази ҳамлагар нимуҳофизатгарро вориди майдон сохта маркази майдонро пурқувват сохт. дар ҷавоб ҳамтои гурҷӣ Манчини каме дертар дар ҳайати ҳуҷум бозингарони нерӯи тозадоштаро вориди майдон намуд, аммо то дақиқаҳои охири бозӣ ҳисоб бетағйир боқӣ монд ва Тоҷикистон дар бозии сеюми даври интихобӣ ба аввалин нокомӣ дучор омад. гудовор мешавем ки дар даврҳои гузашта Тоҷикистон бар тими миллии Покистон ғалаба намуда буд ва бо Урдун бошад мусовӣ бозӣ карда буд. бояд бигӯем ки барои тамошо ва дастгирии тими миллии кишвар бо дастгирии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ хатсайри чартерӣ ташкил карда шуд ки мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик ба шаҳри Риёз сафарбар шуда бозиро дар варзишгоҳ аз наздик тамошо карданд ва ҳамзамон тими миллии кишварро ҷонибдорӣ намуданд. ҳамакнун дар гурӯҳи Ҷ мусобиқа Арабистони Саудӣ бо касби 9 имтиёз садри ҷадвали умумиро ишғол менамояд. пас аз чанд рӯз мунтахаби Тоҷикистон дар майдони худ тими миллии футболи Арабистони Саудиро истиқбол мегирад. ҷуръат шояд нарасид ки фишорро зиёдтар кунем, муборизаро зиёдтар давом диҳем барои Арабистони Саудӣ ҳатман ба касби имтиёз. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.